ҳам рӯзи ҳафтум рафтем ҳамҷа масҷиди ҳам ғайррасмӣ рафтем хабаргирӣ ки вай масҷид маҳкам буд. мо 5-6 бор рафтем ҳамҷа фаҳмондагӣ кардем ки ҳамин масҷид ғайррасмӣ масҷиди расмӣ нахонед. хай натонед рафта хонатон нахонед, ягон вай надора. ин қонун қонуни сарвари давлат қонуни ҳукумат я бояд иҷро кардан нарко. мо рафтем масҷида нишон дидум, дур омадум, ҳамаша дидум. хай 5-6 одаме ки ҳам нафаре ки ҳамҷа будан дар ҳуй дур омадум, ман фаҳмондагӣ кардам ки мумкин нест, ҳуҷҷат надоред. баъд ба ҳуҷҷат техпаспорту сертификати шумо кардӣ кор мумкин нест. бояд кумитаи дин ай фарҳанг қоғаз бояд мегирифтем. баъд ҳамҷа ман фаҳмондам шуна 10 дақиқа бурид ҳамҷа качон гав задум, фаҳмондагӣ кардам дар дери хонаи худум. ман ягон кори зиёдтӣ накардам, фаҳмондам. чӣ ҳолате ба шумо масалан пеш омад? Он намозгузоро, он ҳое ки дар масҷид буданд, чӣ гуна ба шумо рафтор, чӣ ҳарфоеро ба шумо мезиданд ки шумо сахт асабонӣ шуда будед? хеста таре ман вай карданд ки мо хондан мегирем кори хитакун танзими барои худти. ман асабон давлениём баланд мешавад ки ман асабон меҷам, одам сурх мешавад. ман баъд гапои безеб гуфтум, не ки ман дар дери хонаи худ ягон гап безеб нагуфтам, ман берун буромада будам бахшиш. ама хай бахши мепурсум ки барои ҳақорату не ки дигар корум қонуния ягон вай надорум ки ман накард. ин кора бояд кардан дар кора, ин кор бояд мешуда. аз ин масҷиди меҳрободе ки шумо он рӯз дидан кардед ва ин ҳолат пеш омад, кадом санадҳои он намерасид? чӣ гуна ба ғайриқонунӣ аст? оё фаъолият дорад ё не? ин ҳуҷҷатҳои расмӣ надоштанд. техпаспорт доштану сертификат. вай ҳамин хонаам техпаспорт медиҳанд, сертификат медиҳанд. не ки ин масҷидай, ина кумитаи дин, баъд ҳам ай фарҳанг қоғазҳои дар коришона бояд мегирифтанд, дар ҳам қуш мекарданд. баъд вай масҷид 5 вақтаи расмӣ мекарданд. барои ҳамин ин масъалаи ин санадош намерасид. ҳамин чизе ки ҳамун чизо ки бошанд, ягон вақт ягон кас вай масҷида маҳкам кардан наметавонад, кордорам намешавад. ҳуҷҷатоша бурда ба кумитаи дин пешниҳод кунанд, ба фарҳанг пешниҳод кунанд, гӯянд ки чӣ мешавад оқибат, мисол кори оқибат чӣ мешавад, ҳамина фаҳмонам. мумкин ки ҳуҷҷатҳои туғри мешавад. ҳамин ки ҳуҷҷатҳои туғри шуд, чизе ки дар коришона гирифтанд, ҳуҷҷатҳои дар кори марҳамат, ягон кас ягон чӣ намегӯяд. як қишлоқда 4 масҷиди расмӣ ай, мисол калон ҳамун як давайда метавонад як қадам рай шумо худтон рафте диде ба фикрум ака ки ам як қанест як масҷиди ҷумъахонишон аст. хайр раман ҳамҷа хона ҳеч ка ман накардаем намозхония. марҳамат рӯзи дуруст ҳамҷа хонданги. не ки дар масҷиди расмӣ хон.